афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. харгӯши шердил. харгӯшчае буд, харгӯшчаи тарсончаке. шохчае чарсӣ карда шиканад, ё паррандаи қанот занад ва ё порчаи барф аз дарахт таппи афтад, як қад мепариду гирён мешуд. баъд калон шуд, ҷасорат пайдо кард ва як рӯз худситоӣ карда гуфт: ман аз ҳеҷ чиз наметарсам. вай ин суханонро бо овози баланд такрор карда ба беша даромад. чӣ, ту аз гург ҳам наметарсӣ? пурсид харгӯши пир. аз гург ҳам, аз рӯбо ҳам, аз хирс ҳам наметарсам, ҷавоб дод харгӯшча. агар гургро бинам, пора карда мепартоям. о, ту нодон ҳастӣ, гуфт харгӯши пир. ин замон як гург омад. гург гуруснаву хаста буд. кошки ақаллан як харгӯш вомехӯрд, мегуфт ӯ дар дилаш ва нохост ба гӯшаш овози харгӯш расид. вай боз истоду бӯй кашид ва поида поида пеш омад. гург наздик омада шунид, ки як харгӯшаки каччашми думкалта ӯро пора карда хӯрданист. исто, ҳозир ман ба сари ту ловзан об мерезам, гуфт гург. харгӯшча ба болои кунда баромада мегуфт: гӯш кунед, эй тарсончакҳо, ман ба шумо як чизи аҷибе нишон медиҳам. ман. ҳамин вақт вай гургро дида гапашро гум карду нафасаш гашт. аз тарс мисли тублунда шуда аз шохи баланд ба болои сари гург афтоду поён ҷаҳида рафт. ба пушташ нигоҳ накарда мегурехт. қувваташ намонд, лекин истода наметавонист. гумон дошт, ки гург аз ақибаш давида меояд ва ҳамин замон ӯро дошта мехӯрад. вай чашмонашро пӯшида ба таги буттае афтоду аз ҳуш рафт. баъди чанд вақт ба ҳуш омада ҳайрон шуд, ки чаро гург ӯро нахӯрдааст. гург бошад, вақте ки харгӯшаш ба болои сараш афтод, гумон кард, ки касе ӯро паронд ва бо тамоми қувваташ ба тарафи дигар гурехта рафт. харгӯшча аз асли воқеа огоҳ шуда ба пеши харгӯшҳо бозгашт. боз худро таърифу тавсиф кард. шариконаш гапи ӯро маъқул дониста сар ҷунбониданд. ин буд афсонаи харгӯши шердил. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. شیرین برم